салом мухлисон ва шогирдони азиз. Мо бо шумоён дар дарси гузашта бо сабкҳои иҷроиши дутор гап задем ва ду устоди азиз, ду ҳунарманди асил, яъне устоди ҳунар Муҳаммадҷон Мӯминов бо сабки услуби Муҳаммадҷон Мӯминов ва Мирзоқурбон Солиев каме ҳарф задем ва баъзе оҳангҳо нишон дода будам. Алон мехоҳам дар сабки услуби устод Турғон Алиматов ба шумоён як оҳанг нишон дода бошам ва чӣ хел нозикиҳо истифода мебаранд устод. Ин чизҳоро бо ҳам дида мебироем. Ногуфта намонад ки устод дар се соз, яъне дар дутор ва тамбур ва сато ҳунари хеле воло доштанд ва хеле устоди бузург ҳастанд. номи оҳанг ҷигарпора аст. Ногуфта намонад ин оҳанг дар ҷури кварта, яъне байни торҳо кварта аст. Дар ин ҷо бо ин усул оҳанг рафта истодааст. вақте ки ҳамин ҳисоб мешавад, устод моҳирона дар сими дуюм бо ин дасти чап яъне оҳанг менавохтанд, яъне дар саршавиш, яъне ҳамин усули оҳангро бо инам бо дасти чапам ифода мекардам. Ва баъзи нолаҳои махсуси Турғон Алиматов аст, яъне анамин нола махсус барои иҷрои дутор устод Турғон Алиматов истифода мебурданд ва дар баъзе ҳолатҳо бо садои дутор кор мекарданд. Яъне ин хел навозад мешавад, лекин дар ин ҷоям ҳамон нола истифода бурданд. Агар худи оҳангро гирем, агар устод бо маҳорат, бо ҳамон эҳсосоти худ баъзе нолаҳо истифода мебурданд ки ин нолаҳо бисёр заҳматталаб аст. Масалан, ҳамин нола ҳунарманд иҷрочӣ бояд тайёр бояд бошад, яъне тахкурсӣ дошта бошад, ангуштон хеле ба ин нолаҳо ҷавобгӯ бояд бошад. Дар ҷои дигар яъне мисли тамбур ним тон аз си то до, яъне бардоштан. Яъне дар ин ҷо мебинед, яъне нолаи тамбурро истифода бурданд. бо ин нола, яъне
байни ин парда қариб 6 аст. дар инҷо нола кардан ва дуруст даст овардан ҳамон лағзишҳои дуторро хеле устод нағз истифода мебурданд ва аз ҳамон нолаҳои тамбура бо дутор менавохтанд. бо ин нозикиҳои худашон устод сабки устод Турон Алиматов аз дигар сабкҳо фарқ мекунад. махсус дар дасти рост, дар ангуштзарбҳои дасти рост усул масалан ин чаппазарб истифода мебаранд. яъне ина метавонем ин хеле истифодабарӣ ман мешавад, лекин устод ҳатман яъне дар чаппазарб дар инҷо як нозикии ҳамин зарб камтар аз усул ақиб монда, яъне усулро камтар бо шакли шикастан истифода мебурданд ва ин ҳатман вақте ки ҳунарманд ин оҳангро гӯш мекунад, ин устод Турон Алиматов гуфта мешиносанд. ба хотири ҳамин ки яъне ангуштзарби махсус доранд ва нолаҳои махсус доранд. ба хотири ҳамин устод дар ҷӯри кварта яъне сими аввалро ре не до ё до диз ҷӯр мекарданд, до ва дуюм сим сол ба ҷӯр мекарданд. ин байни торҳо яъне квартаро ташкил медиҳад, яъне ҷӯри тановор. сабки навбатии мо сабки услуби иҷроиши устод Абдураҳим Ҳомидов. устод Абдураҳим Ҳомидов дар дутор бисёртар тамоми қариб ки бисёр мақомҳоро, яъне дар дохили 6 мақом аз қисмати мушкилот тасниф, тарҷе, яъне гардунро бисёр иҷро карданд. яъне сабкҳои аз ин кас мо истифода бурдем. ҳатто чанд муддат аз худашон рафта камтар дарсам гирифта будам. ангуштзарбҳои махсус доранд ва дар дутор баъзе нолаҳои худашонро доранд. баъзе нолаҳо аз худи ҳамон ман гуфта будам Муҳаммадҷон Муминов истифода мебурданд. ман дарси гузашта гуфта будам ҳамон миянҳо аз ҳамин миянҳоям истифода мебаранд. ҳоло кӯшиш мекунам як оҳанги камтар бо сабки услуби устод Абдураҳим Ҳомидов нишон дода бошам. яъне дорем яъне устод аз ангуштзарб сарб кунем. ангуштзарбҳои бисёртар бо ин ду даст, яъне чида зарб истифода мебурданд ва бо ин даст ё бо ин даст, яъне бисёртар зарби асосиро мезаданд ва ин дар ин оҳанг ҳам хеле истифода бурда истоданд.
бо ангушзарбҳоро бо ин чиллик ва бо 3 чиллик бисёртар. Яъне устод ангушзарбҳои дасти ростро бо бисёртар 2 ангушт ва бо ин ангушт истифода мебурданд. Яъне дар дасти чап бисёртар нолаҳои ҳамун гуфта будам, нолаҳои махсуси дутор. Анамин нолаҳо махсус дар иҷрои сабки иҷроиши устод Абдураҳим Ҳамидов дида мешавад. Бозам бисёр бо ангуштон сахттар мезаданд дар худи торҳои дуторро. Масалан, албатта дар дигар оҳангҳое ки устод навохтанд худи дар аз қисмати мушкилот, дар он ҷо анамин миянҳои дутор бисёр истифода бурда мешавад. Махсусан анамин нола, анамин чиз дар мақомҳоям истифода бурда мешавад. Камтар нишон медиҳам дар худи таснифи навҳо. یعنی فرقیت سبک‌ها رو من امیدوارم که شما از همه سبک‌های استادان کمتر آگاه شده استادید، فرقیتش هم شما فهمیده استادید. کلاً اگر گوییم با سبک‌ها مثلا یک چند سبک میتواند یک مکتبی حوزه مخصوص رو تشکیل کرده باشد و سبک‌ها از طرف استادان بعضی ناله‌ها اجرا کرده می شود و بعضی امکانیت‌های هر یک انسان، هر یک هنرمند در اونجا دیده می شود، لیکن در اینجا یک مکتب خاصی دوتار نوازی هست. البته درباره مکتب‌های هم باز در درس‌های آینده گپ می‌زنیم. با همین فرصت ما به آخر رسیده استاده است. وقتی ما در درس آینده باز هم همین سبک‌هایی که در دوتار عموما در مفهوم دوتار چه سبک‌ها هست درباره این باز هم گفته می‌گذاریم. سلامت باشید تا برنامه بعدی.